ва дар ҳамин байн нафарое буд ки ба граница норафта 40 километр пеши граница манъ када адел бурда вудварени зада обратно равон када маҳкам будан ё ин ки кушода будани аэропортҳо ай Тоҷикистон меоем мемонанд мо Федератсияи Россия дороем ё не, границаҳода вазъият чӣ хелай, на масъалаи регистратсияҳо ҳамин саволҳо бениҳоят бисёранд. Салом алейкум ба ҳама, бо шумо ҳастам Заҳруддин Синнатулло, яъне ки имрӯз гап мезанем аз номи компанияи Парвоз Авиа. чӣ хеле ки медонем бародаро, компания Парвоз Авиа ки мо ҳастай фаъолияти бениҳоят дуру дроз дорад ва бениҳоят дар ҳафтаи охир саволҳо бисёр шудагиай доир ба маҳкам будан ё ин ки кушода будани аэропортҳо аз Тоҷикистон меоем мемонанд мо Федератсияи Россия дороем ё не, границаҳода вазъият чӣ хелай, граница рафта омаданда проблема мекунанд ё не, на масъалаи регистратсияҳо ҳамин саволҳо бениҳоят бисёрай ва як ҳафта ман тоқат кардам, ягон калима гап нагуфтам, мардумам граница равон накардем, дар публикаам видео накардем, фақат ждат кардем ки чӣ мешавад ва ниҳоят уже дидем ки слишками бад рафт. Дар ҳамин як ҳафтаи охир таи 500-600 нафар фақат ҳамин саволҳоро пурсидагианд. Ба ҳамин хотир хостам видео кунам ва ҳамин видео ба ҳар як кадом ҳамон нафарое ки муроҷиат кардагӣ буден ҳаматонда равон када мешавад, пратарак маълумот мегирем. Як ҳафтаи охир, уже як ҳафта ҳам зиёд мешавад. Чӣ хеле ки медонен границаҳода проблемае. Як қисмати мардум дар аэропортҳо, як қисмати мардум аз ҳисоби документ проблема доранд. Сар мекунем аз хиди аэропортҳо. Ба маълумоте ки то рӯзи 27 ҳастай, дар хиди аэропорти Внуково мардуме ки аз Тоҷикистон омаданд тақрибан 900 нафар боздоштагӣ буд, яъне ки манъ шидагӣ буд дар ҳамон нуқтаи асосие ки бояд ай таможни гузашта Федератсияи Россия дохил шаванд, роҳшон надоданд, яъне ки манъ карданд. Ба чӣ хотир? Хиди Федератсияи Россия шарҳ додагиа ира дар бораи пешгирӣ кардани ҳолатҳои экстремистӣ, яъне ки тафтиш кардани ҳар як шахсияте ки ба қаламраи Федератсияи Россия дохил мешавад. Масалан, ҳамаон нафарое ки дохил мешаванд, не ки интересингиш дар ҳамин ҷая ки фақат мардуми тоҷик ҳастанд. Ихел ба дигар шаҳрвандои дигар давлатҳо ихел чорчуба муайян шидагӣ нестай, фақат мардуми тоҷик да ҳаст. ва ҳамон 900 нафаре ки дар хиди аэропорти Внуково манъ шидагӣ буданд, як қисматша, яъне ки 300 чанд нафар ба қаламраи Федератсияи Россия дохил карданд. Аи байн тақрибан 20-30 нафара обратно депорт карда ба Тоҷикистон равон карданд. Тоқа аэропорти Внуковора маълумоти пра ҳаст ки ҳамин хел ҳолат шидагиай ва кадом нафарора депорт карда ба Тоҷикистон равон мекунанд. Ҳамон нафарое ки ному насаб иваз кардагианд, яъне ки як бор омадагӣ депорт шидагианд, рафта паспорт иваз карда, ному насаб иваз карда гашта омадагианд, дар ин хел проверка ва ё меброянд, ба ҳамин хотир депорт мекунанд. Шояд ки як амра депорт кунанд, шояд ки як амра депорт ҳам шавад хел шахсиятҳо. Нафарое ки ду бори охир ба Федератсияи Россия омаданд, документ кардагӣ нестанд ва ёрам ҳамин хел дар эҳтимоли депорт кардан ҳастанд. Дар дигар аэропортҳо чӣ гапае? Масалан, Шереметова, Жуковский, Домодедов ҳастай ҳамин хел рейд, ҳамин хел проверка, ҳамин хел чорчуба, лекин дар уҷо камтаракай. Ба мисли аэропорти Внуково ки қадар талпа одам шид, ба мисли и бисёри бад не. Масалан, боша 14-15 то 30 нафар ҳамин хел мисол проверка, тафтишот чи ҳамин телефонҳоро проверка мекунанд, телеграмма мебинанд, агар телеграм дошта боши телеграмма ҳатман хабар мегиранд, ватсапа ҳатто перепискаҳои шахсира тафтиш мекунанд фора-нафоратон. Хулосаи гап ки дохили телефон да чизе ҳаст, проверка мекунанд, масалан ковшур мекунанд, баъд саволҳо мешавад, савол-ҷавоб, барои чӣ омадӣ, чанд қадар Россия будӣ, кадом давлатҳо рафтагӣ, ҳамин хел саволҳо шиданаш мумкин аст вақти дохил шидан дар хиди Федератсияи Россия. Нафаре ки шумо дар хиди Федератсияи Россия ҳастен, мехоҳед Тоҷикистон бирен, шумо дар ягон намуд проблема нест. Бе документ бошен, то аэропорта ба такси мерен, ба ягон роҳи дига мерен, то аэропорта рафтен, ба тарафаш проблема нест вақте Тоҷикистон рафтиса бошӣ. Баъд нафаре ки бисёри вақт ба аэропорти Внуково мерен, шумо да ҳамин қадар савед ки вақте рафтен рӯ ба рӯи дари главни аэропорт виходи метро ҳастай. Роста шумо метро да дроен, эскалатора поён хаҳмед, дасти рост карден, ай виходи метро дар дуруни аэропорт меғалтед. ӯ тарафда рейд проверка камай дар 90% ҳолатҳо нестай. Як совет ба ҳамон нафарое ки ба аэропорти Внуково мераванд.
мегзарем ба қисмати худи границаҳо. Шикеле ки медонем бародаро, як ҳафтаи охир дар граница вақте ки мардум мераванд убур мекунанд сарҳадане ки аз граница меброянд аз Россия, вақте обратно даромадан манъ мекунанд, яъне ки 1 сутка, 2 сутка, 2.5 сутка даже манъ кардагиянд именно пассажирои моро. ва то ҳозир маълум нест ки я чӣ ҳисоба, ягон шарҳ неста, ягон официални хабар ҳам неста, ягон чиз мо аз пеши худмонам гуфтан наметонем ки барои чӣ хел мешава, лекин ҳамихе шароит, ҳамихе вазъият ҳаст. Чхеле ки медонем мо через Челябинск, через Самара мардума граница равон мекардем, ай Питер, ай Москва, ай Ярославск, ай Иркутск равон мекардем. Худи мисол ё Самара ё Челябинск ай уҷа таксиёмон гирифта бурда границаро мегзарондан, ай Самара мисол Маштаквара гузаронда меовардан обратно ба аэропорт полёт мекардан, меомадан. Ва дар ҳамин ҳафтаи охир зиёда ай 10 нафар пассажирои моро именно вақте ки рафтан ай Самара такси бурд границаро гузаронд, ай тараф обратно дароварданӣ намондан шуд. Ва аждат кардан 1 сутка, 1.5 сутка. Ва дар ҳамин байн нафарое буд ки ба граница норафта 40 километр пеш аз граница манъ карда, адел бурда, вудбарени зада обратно равон кардагиянд. Яъне граница гузаштанӣ мондагӣ нестанд. ихе ҳолатҳо ҳам шид. Шикеле ки медонем мо ба мошин аз худи Москва ба граница Қазоқистон Маштаква мардума равон мекардем барои граница гузаштан. Ва дар обични ҳолат дар 1.5 сутка такси бурда меовард. Таксиро ҳам 4-5 рӯз манъ кардем ки дидем слишком баъд мардум бисёри баъд муроҷиат мекунанд. Баъд дар ҳамин зарурат сар додагием ҳозир аз худи Москва мебаранд границаро мегзаронанд, дар оҷа 1 сутка, 1.5 сутка, 2 сутка ажидани ҳастай манъ мекунанд. баъде ки иҷоза додан медроянд. хулоса ки туда обратнаш зиёда аз 3 сутка мешавад. 3 сутка рада рафта миёй. хеле ки медонем дар ҳар як коре ки талабот зиёд шид, болоравии нарх ҳаст. ва айни ҳол боша ҳамо таксиое ки дар 7,5-8 бурда границаро мегзаронда меовардан 10,000 да бурда меоранд. ва кадом нафарое ки беҳадди баъд сахт зарур ҳастен, шумо мехоҳед границаро бигзарен, ба документҳо проблема ҳаст, хулоса ки шумо нуждаиши ҳастен, рақамҳои нави WhatsApp да занг мезанен, такси меояд дари хона ай Москва, ай любой ҷош дари хонатон гирифта мебарад, рост граница Қазоқистонро мегзаронатон, ҳамин қадараш безеб ки 10,000 рубл да мебарад ва дар муддати 3 сутка. дар дани момент едини роҳе ки ба такси ҳастай. ва далши ба самолёт Узбекистон, Қазоқистон, ана худи Армения се тараф ба самолёт прямой равон кардесем. Тарафи Узбекистон Қарши, Самарқанд, Ташкент, Ургенч, Фарғона, тамоми ҷое ки нигоҳ мекунем вариантаи ҳама арзонаш боша. Қазоқистон Алмата, Астана ёки Армения, Ереван, Гюмри. хулосаи гап ки кадом нафаре ки нуждаиша мехоҳад ба самолёт брава, занг мезана рақамода да WhatsApp фақат WhatsApp бародаро. Занг мезана, мебинем ҳама да варианти арзонаш кадом тарафе ки набоша, айни ҳол ба ҳамин тарафҳо гузарондесем да. Кадом тарафе ки набоша, билети арзонтара мегиремша, не ки максимум арзонаш ай 19-20 ҳазор сар мешава. 19-20 ҳазор сар мешава. куҷое ки мувофиқ боша мегиремшон билети туда обратно мераванд. гуфта бигзарам ки ай у тараф даромадаанда ҳатман проверка мешава. проверка дар ҳамин телефонҳо ҳастай. телефона проверка мекунанд, полни савол-ҷавобо мешаванд. куҷо омадӣ, чанд қашида Россияи, чӣ да омадӣ, дигар куҷо рафтӣ, чӣ баъд имина и границаро гузаштӣ ва дигар ҷоро нагузаштӣ. ҳамин хеле савол-ҷавобо мешаванд. дар дани момент ай ҳама чизе ки сахти баъд подозрение меқапанд имина тоҷика, ҳамие ки ба ғайри Тоҷикистон дига давлат меравӣ. имина шаҳрвандии Тоҷикистона дорӣ, тоҷик ҳастӣ, агар Узбекистон бира, ҳамин чиз ода подозрение. ба гуфти хичон ту чӣ ба тоҷики Тоҷикистон намеравӣ, Узбекистон меравӣ. узбек нестӣ, мега чӣ ба Тоҷикистон намеравӣ, Узбекистон меравӣ, ёки Қазоқистон меравӣ, ёки Армения меравӣ. ҳамин чиз камтаракак савол-ҷавоб дорада. шумо кор намерен, ёки бемор ҳастен, тавобат омадагин, ёки гости омадагин, чизе ҳаст нест, открита фақат ростша ҷавоб метен ва ҳамуҷа по закону дар вақти даромадан, таможни Россияда даромадан, ёки айхиди Армения, ёки Қазоқистон, ёки Узбекистон ба Россия гузаштан, чизе ки шуморо по закону меган, фақат хорошо меген, всё. ё ин ки бисёр ғамтон додан, ҳамин қадар гап ки ман намехоҳам ягон правиларо нарушад кунам, ба ҳамин хотир граница гузаштам.
ё ки ман намехоҳам ки ғайриқонунӣ ё ки бедокумент бигардам, документиам тамом шид. Ҳамин хулоса ки мулоим гап мезанем да. Барое ки бидан нафаре ки мо имина равоншон кардагӣ будем, ай хотири дағал гапзанӣ намонданшон омаданӣ. Ва инҷа билетшон гирифтем, Тоҷикистон рафтан. Ва дар ҳамин давоми 1 ҳафта ё ки пашти 10 рӯз мешава, дар ҳамин давом то ҳозир ман ягон бор видео накардам, ягон калима гап назадам нашоти ҳамин тема, фақат ждат кардем ки чӣ мешава. Рӯз ба рӯз бадтар шида, беҳтар нашид ва имрӯз маҷбур шидем видео кунем. Ҳамин видеои ман ба чӣ хотире? Ба хотире ки зиёда 500-600 нафаре ки шумо 5-6 рӯзи охирда занг задагин ё ки SMS қатӣ ё ки голос ҳама намуд муроҷиат кардагин шумо. Ман ҳар як кадоми шумо наметавонам ин хел маълумот батам ва ҳамин видеое ки айни ҳол дидесен, ҳамин ҳама равон карда мешава. Ҳама он нафарое ки ҳамин вопроса кардагӣ буден, ҳама дар равон карда мешава. Блогеро будан ё ки видео қатӣ тамоми намуд ҳамин публични одамо хеста гуфтанд ки границаҳо то моҳи июн, июл, август ҳам маҳкам мешава. Бародаро, итари гап дар ягон ҷо нест. Паникай ба ин паникаҳо бовар накунед. Шояд ки 1 соат пас, шояд ки пага, шояд ки рӯзи дига, шояд ки 1 ҳафта пас, шояд ки 10 рӯз пас, шояд ки моҳи дига, соли дига. Кай кушода шидани границаҳоро ҳеҷ кас намедонад. Ё ин ки кай буд шидан ё бас шидани проверкаҳоро ҳеҷ кас намедонад. Чизе ки ҳаст ба закону худи давлат ҳастай. Ягон официални хабар наметан вақте нестай официални хабар, официални уведомление нест. Ай пеши худмон гап задан дар кор нестай. Ҳамуд бечорае ки даже законо намедона ё ки документ надора, ҳила дар як ҷо кор кардесай, просто хеле паника карда халхакаф мекунанд мардума. Всё, ҳеҷ кор намекунанд дига. Ҳамин одамое ки ҳамин хабарҳои дурӯғ метавонанд. Ба ҳамин хотир бародаро ҳеҷ кара бовар накунед. Ягон каса бовар накунед. Чхеле ки баъди собитие ки дар Крокус шид гузашт, тамоми ҷо дар овоза буд ки ай хона наброен, рейд мешава, хел мешава, хел мешава. Шумо дидем ки чанд қадар рейд шид. У қадар паникае ки шида гузашт, амура 1% нашид. Представед кунед чанд қадар воҳима ҳастай. Ба ҳамин хотир ба ин воҳимаҳои мардум умуман бовар накунед. Нафарое ки документ надорен дар Федератсияи Россия ҳастед, фақат страховка бартонда боша. Ин страховка барда боша любое время. ҳаракат кунед, қатишон ҳал кунед, адел набаранд. Всё, инем қадар роҳ дани момент ҳаст. Раҳ да ҳал мекунӣ, адел намебаранад ё ки ҳамун куҷода қапидан, короче илоҷ ёфта ҳал мекунӣ, адел набаранд. Всё, бихӯ бигард. Ҳама ҳуқуқи возможно надорад ки ҳар рӯз барашта дошта бошанд, не ки кадом нафаре ки возможно дорен, мехоҳем ки бестен ҳамин хел. Масъалаи документ дар регистратсия. Чӣ хеле ки медонем бисёриятон дар худи шаҳрҳои Москва, яъне ки Москва, Московская област, мо регистратсия мекардем 3 моҳа гарант шиқати ки 90 рӯзда ҷавоб мегуфтем. Ҳамин чиза то 1 ҳафта пеша ман кардагӣ будем. Яъне ки чӣ хел бигем, гаранти ки набуд, ҷавоб гуфта наметонистем, ман кардем. Ва айни ҳол боша 1 ҳафта шид оғоз кардагем, не ки 2 моҳа. Фақат 2 моҳ гаранти шиқати рақамои WhatsApp кадом нафареда ки дар кор боша занг мезанад. Агар маълумотҳои дар видео буда ба шумо полезни боша, марҳамат дар видео лайк монед, дар канал обуна бишен ва чӣ тағйиротое ки мешава, вазъият хуб мешава, бад мешава, агар ки шунидан хоҳен, барои ҳамин дар канал обуна бишен. Видеои оянда ҳатман чӣ хеле ки ҳозир фаҳмондам, ҳамин хел видео карда ба ҳаматон мефаҳмонам. Зинда обод бошен. Бо шумо будам Заробдини Синатилло ва дар хизмати шумо компания Парвоз Авиа. Саломат бошен. Агар ба шумо билетҳои арзон ба тамоми дунё фарқ надорад ба валюта сомонӣ, рубл, доллар, евро, инчунин регистратсия кардан дар шаҳрҳои Москва ва ҳамчунин перескат кардани граница бо самолёт ва ҳамчунин ба мошин дар кор бошад, ба рақамҳои дар поён буда ба компания Парвоз Авиа алоқа кунед. Кортон бута.